салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал Канада меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. бародарои азиз, кадоме ки телеграм дорад, телеграм истифода мебарад, дар комментария силкаи телеграм гузоштагим, дар омада подписатсия кунед. Дар оҷа чизҳои фурӯшии бисёртар дорем. мошини мо бародаро дути ҳастай, Opel Vectra B, солиш 96, сӯзишвориш бензини холӣ, кузов седан, объем 1.6, 16 тага экотека бародаро. Коробкаш механик, ҳолаташ бениҳоят хуб. мошин бародаро ҳуҷҷатҳои созанаш буд чидагай, як дастхатӣ гаштагия, мато коробка хаддои 100% задагӣ пистагӣ надорад. дуд намекунад мегӯям мошин. мошин беҳад тоза бародар 10 солаш ҳастум дар кор фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ, яъне ҷеликул бародаро. наша 38 мега, харидори анӣ боша, бу савдои хуб мешавад. касоне харидор ҳастед, марҳамат, рақамҳои рӯи экрана танҳо ватсап ҳастанд, метавонед ки муроҷиат кунед, маълумоти пурратарро дастрас кунед. мошини навбатӣ бародаро ВАЗ 2112, солиш 2004, сӯзишвориш газ бензин, кузов хетчбек, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро мато коробка хаддоиш ҳама 100%, на хаддои камбудиш ҳаме ки ҳуҷҷата утилизатсия надоштаи. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 16 мега, харидори анӣ боша, бу савдои хуб мешавад. мегӯям мошина биё ай пеш бина. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед. ва дастгирия бародарои азиз фаромӯш накунед, ҳатман навор дар лайк гузоред ва каналро обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат, билети арзон аз ширкатҳои русӣ Урал хати бародаро, чи аз Тоҷикистон ба Русия, чи аз Русия ба Тоҷикистон, билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат, касоне ки дар кор боша, рақамҳои рӯи экрана ватсап ҳастанд, метавонед ки муроҷиат кунед. мошини дигари мо бародаро грузовой газель ҳастед, солиш 2007 сол, сӯзишвориш дизел, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро нахадо ҳолати коридаи. қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, наша 55 мега, харидори анӣ боша, бу савдо мешавад. касоне харидор бошед, барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед. ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсап сурат ва маълумоташро равон кунед, ҳатман рекламаш мекунем. мошини навбатӣ Nissan Maxima ҳастед, солиш 2001, сӯзишвориш газ, кузов седан, объем 2.5, коробкаш автомат. ҳолати мошин бародаро нахадой, меличёвка камтар мошин кор дорад. қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ, наша 15500 мега, харидори анӣ боша, савдо мешавад. варианти алиширам ҳаст бародаро. касоне ки мошинхар ҳастед, ки мошини алишӣ дошта бошед, метавонед ки рақамҳои рӯи экрана занг занед. бародари азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастед. хона қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи автобус бародаро. 3 дар хона
мақсад кардаги тавр барои зиндагӣ 100% обстове дора, ҳуҷратҳошам созай, 8 сотиқ замин дора, 18 000 кирпичи дига бародор дар хонааш ҳастай, фундаменти 3 хона дига рехтагиай. Наздики хона дар барои мактаб ҳастай, ба роҳи калон бародоро наздик ҳастанд. аз наздики хона бародоро таксиҳои тарафи политехникум бо мегузаштай. хона беҳтарин ҷо даҳай, сорошна нафурӯхта мешавад. нарша 280 000 сомон мега бо муомила дора. бародорони харидор ҳастем, метавонед ки рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед. эълони навбатии мо бародоро замини фурӯшӣ ҳастай. Замин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, наздики қалъаи Ҳисор. Дар бародоро 7 сотиқ замин ҳастай. ба қалъаи Ҳисорам наздик ҳай, ба раҳи кирпичзавод, яъне кирпичзаводам наздик ҳастай бародоро. дар наздикиш аптек, мактаб, ҳама чи ҳастай. иҷозатномаи сохтмон дора, ҳуҷратҳош 100%. замин бародоро биягон кам будия, фақат мераи мақсад хона мекунӣ, зиндагӣ мекунӣ. нарша 135 000 сомон мега бо муомила дора. касони харидор ҳастем, марҳамат рақамҳои рӯйкунанда занг занед. ин буд бародори якчандта мошин ва дастуре ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамихел мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтане ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. раҳмат бародор барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешрави мо ҳастед. хайр то наворҳои оянда.